ҷаласаи якҷояи шашуми Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум 21 декабри соли 2021 соати 8 дар шаҳри Душанбе даъват карда мешавад. шӯрои Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки дар ҷаласаи якҷояи шашуми Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум мутобиқи моддаи 55 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ироа мегардад. имрӯз роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар якҷоягӣ бо кормандони агентии назорати маводи нашъовари назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи стратегияи миллӣ оид ба назорати маводи нашъовар дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 бо фаъолони пойтахт мулоқот анҷом доданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия шудааст. дар филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо агентии назорати маводи нашъовари назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мулоқоти намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи пойтахт бо фаъолон доир гардид. вохӯрии мазкур бо мақсади татбиқи босамари бандҳои стратегияи миллӣ оид ба назорати маводи нашъовар дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 таъмини иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ оид ба баланд бардоштани одоби шаҳрнишинӣ ва маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, баррасии сатҳи ҳуқуқвайронкуниву ҷинояткорӣ, шомилгардии наврасону ҷавонон ба гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ ва ҷустуҷӯи роҳҳои пешгирӣ ва профилактикӣ, ҳамчунин таъмини амнияту тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои шаҳрвандон маҳсуб меёбад. дар чорабинии кормандони масъули сохторҳои дастгоҳи раиси шаҳр ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, намояндагони табақаҳои гуногуни ҷомеа аз ҷумла занон, ҷавонон, варзишгарон, ходимони дин, раисони шаҳраку маҳаллаҳо, кормандони соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, фаъолон ва намояндагони мақомоти марбутаи корҳои дохилӣ, инчунин дигар ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқу тартибот иштирок намуданд. нахуст ҷаласаро муовини раиси шаҳри Душанбе Мавсума Муинӣ ифтитоҳ намуда дар самти татбиқи амалии нишондодҳои паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 январи соли 2021 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқии Ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуд. аз ҷумла таъкид гардид ки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе масъалаҳои таъмини зиндагии сазовор барои ҳар як сокини пойтахт, ғамхории васеъ нисбат ба ҳар як қишри ҷомеа ва риояи ҳуқуқу озодиҳои ҳар сокини пойтахтро дар меҳвари фаъолияти худ қарор дода, ҷиҳати ҳалли онҳо тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда истодааст. дар вохӯрӣ ҳамзамон роҳбарияти агентии назорати маводи нашъовари назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, раёсатҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар шаҳри Душанбе, комиссарияти ҳарбии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он перомони баланд бардоштани одоби шаҳрнишинӣ ва пешгирии фарҳанги бегунапарастӣ, нашъамандӣ, терроризму ифротгароӣ миёни сокинони пойтахт, муноқишаҳои гурӯҳӣ миёни наврасону ҷавонон, дар рӯҳияи инсондӯстӣ, ифтихори ватандорӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, умумибашарӣ ва фарҳангӣ ба камол расонидани насли наврас, сулҳу суботи кишвар баромад намуданд. ضمن ملاقات برآمد کنندگان اوید به دستاورد و کامیابی‌های ساکنان پایتخت در سمت‌های مختلف در 30 سال استقلالیت عملی نمای مراجعتنامه رئیس مجلس وکیلان خلق شهر دوشنبه رئیس شهر محترم رستم امامعلی در بابت به شهر سبز و شهر گلها تبدیل دادن پایتخت وطن محبوب شهر دوشنبه تحت راهنمایی‌های به‌واسطه پیشوای معظم ملت حاضرین را به فعالیت صادقانه و صمیمانه و سهمگذاری در رشد و معرفی آن در عرصه جهان دعوت نمودند. در فرجام ملاقات میان معروضه‌چیان و اشتراکداران جمع آمد مبادله افکار سودمند صورت گرفت. истифодаи оқилонаю самарабахши замин омили асосии таъмини амнияти озуқаворӣ, баланд гардидани иқтисодиёт, афзун сохтани иқтидори содиротии мамлакат ва ба ин васила беҳтар намудани шароити рӯзгори сокинон ба ҳисоб меравад. дар баробари дигар барзгарону кишоварзони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии давлатҷони ноҳияи кушониён низ барои таъмини бозори истеъмолии кишвар бо маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ҳиссагузорӣ мекунанд. ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳанд.
кишоварзони хоҷагии деҳқонии давлатҷӯни ҷамоати деҳоти заргари ноҳияи кушониён дар заминҳои зархези худ дар баробари парвариши сабзавоту полезӣ инчунин зироатҳои гуногуни ғалладонагиро низ ба роҳ монданд. хоҷагии деҳқонии мазкур беш аз 10 сол инҷониб фаъолият намуда бо меҳнати софдилонаи 25 саҳмдор он дар миқёси вилоят яке аз хоҷагиҳои намунавӣ шинохта мешавад. ҳарчанд самти асосии фаъолияти ин хоҷагӣ боғдорӣ аст, аммо саҳмдорон миёни қатори дарахтон кишти ғалла ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро низ ба роҳ мемонанд. чун деҳқони асили ин хоҷагӣ бобои муҳаммад ҳомид намегузорад то як ваҷаб замини хоҷагиаш бекор бимонад. мо ҳамин 3 гектар зимина обрезка кардем пеш аз кишти кор ки ҳамин шох шапами дамобайни ҳамин зимин намуна. баъд ина трактор довардем гандума мешапем. дамобайни дарахтҳо бо картошка ҳам мекорем, дигар маҳсулотҳо ҳам мекорем ки мисол зимина холӣ намунад. ҳар як ваҷаб зимина мо истифода бурдастем. дар мавсими кишти тирамоҳии хоҷагидорон дар масоҳати 4 гектар замин гандуми навъи краснодар киш гузаронида истоданд ва акнун умед доранд ки аз ҳар гектар замин ба ҳисоби миёна 25-30 сентнери ҳосил мерӯёнанд. гандуми краснодар то 4-5 тонна мегирем ҳар як гектар. гандуми деҳат гандуми зура ин сол ҳам кардем, ин сол ҳам мекорем. бачаҳом ҳам бошад ҳуш шуда ҳамин зимина мола падарам ҳам та зиминдор омадагиянд. мо ҳам мегуфтанд ки бачаам зимина бигиред соза. мо ҳам гап падарам гуфтем ин ҳамин зиминон дар сар кор дорем кор кардем. аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии давлатҷон вобаста ба дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат ҷиҳати рушди соҳаҳои афзалиятноки кишоварзӣ аз ҷумла лимӯпарварӣ камари ҳиммат бастанд ки имрӯзҳо дар ду гармхонаи хоҷагӣ ниҳолони лимӯи парваришнамудаи деҳқонон нашъунамои хуб доранд. 2 сола будан овардем шуд 4 сола ниҳоланд. ҳамин сол бастанд лимонтӯ хушунанд. ин лимон беҳтарин чизаи мо доштем солои пеш лимонарни доштем 3-4 танаше доштем ина бо ҳамон бо кардем лимон мақсад чизи беҳтаринаи. хоҷагидорон мегӯянд дар баробари ба даст овардани ҳосили баланди меваҷоту ғалладонагиҳо инчунин ҳамасола аз заминҳои хеш хӯроки дурушти чорворо бар зиёд ҷамъоварию захира мекунанд. вақте ки мисол шароит ҳаст алаф ҳаста бояд ки чорво кардан дако ҳатман ина кардем худоро шукр дорем баъдтар 20 мола ҳозир ҳаста дар хонамон хӯрокаш ҳамин дар ҳамин боғай. боғдорону мутахассисони соҳа мегӯянд ки ҳоло мавсими ба шаклдарории дарахтон фаро расидааст, зеро дар фасли сармо буридани шохи ниҳолон айни муддао буда ба бута он зиён намеорад. аз ин лиҳоз кишоварзони бо таҷриба ба дигар боғдорон низ маслиҳат медиҳанд ки чунин тадбирҳо ин шабрӯз анҷом бидиҳанд. бунёди гармхона барои таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти тару тоза дар ҳама фасли сол муфид буда, хоҷагидорон роҳҳои парвариши маҳсулотро тавассути ин усул судовар медонанд. дар шаҳри Исфара дар баробари кишту парвариши намудҳои мухталифи сабзавот дар гармхонаҳо нигоҳубини дарахтони меваҳои ситрусӣ аз ҷумла лимӯ ва себ ба роҳ монда шудааст. хабарнигорони мо дар ҳамин хусус гузориш омода карданд. дар шаҳри Исфара сол аз сол соҳаи гармхонадорӣ рушду равнақ меёбад, зеро мардум нафъи ин намуди шуғлро беш аз пеш дарк мекунанд. масалан дар шаҳри Исфара Наҷмиддин Эмомиддинов гармхонаи типи чинӣ бунёд намудааст. барои он ки кораш мавсимӣ набошад, барои гарм карданаш ҳамагӣ нури офтоб кифоя аст. ӯ 6 сол пеш аз ноҳияи Ҷайҳун ниҳолҳои лимӯро оварда дар гармхонааш парвариш менамояд. ҳоло аз дарахтони лимӯ ҳар сол ба миқдори зиёда аз 1 тонна ҳосили лимӯи хуштам ҷамъоварӣ мекунад. ӯ дар фурӯши лимонҳо танқисӣ намекашад. барои он ки аз бозори шаҳри Исфара ба гармхонааш омада, аз ҳамин ҷо лимонҳои он касро харидорӣ мекунанд. дар зери дарахтони лимонҳои хурд буда дар мавсим помидор, бодиринг, сирпиёз ва кабудиҳоро парвариш менамояд. Наҷмиддин мегӯяд ки аз ҳосили сирпиёз ва кабудиҳо даромади нағз ба даст меорам ва дар худи гармхона сарф менамоям. пеш ҳасама ҳамин бехша ба қувват кара 2 метр ба яқтаи беха шинондагӣ ҳамин 6 сол пеш ана ку ягон бор ҳоли ман баргша қайчкирагим не баъди 2 сол як бор хунук задан гашта ба ҷои 1 тана 4-5 тана буровар. мана ҳозир 6 соланда ҳамин танаҳо калон шуда алака ҳар сол болоша қайчӣ мекунам. болоша қайчӣ накунӣ салафам мерасад. аку имсол вақта шуд ки тагаша қайчӣ кунам ки ҳосил боло батиядаку.
ولی حاصل بالوندا کم حاصل میوننده پیش تگانده بود از میونه برآمد اکو آینده حاصل بالا میشه همین مینوس 6 گرادوساندا تنه خنک میزنه مینوس 2 گرادوساندا لیمون خنک میزنه جاهای ما خیر من پیشکه با علام میکنیم اگر خنکی سخت شود اگر نیو هم تو این خیلی افتابک باشد این فرمش فرم خطایی ساختش اینا همین افتاب که برای دیگر یک دنبه آزه هم تو بیندگر و 40 گرادوس برونده گیست گرادوس نیک ای بالونده فورتوشکا شای یک قطار هنمون سلفانی علایده هوای میکشویم امروز که سال هوا خیره افتاب سال بلند شدگر فورتوشکا کشوده هوای گرم بالا برونده برود هواش تازه میشه بسیارتر این بعد همین یک سال به یک بار یک 20 کیلو اگر کارب میتیم اگر دیگه وقت حافظه سلایقه شای سلایقه که از هم و پوری بقوات سو میشه و یا بیخشم میپرتم پوری محلی جویکش پر میکنم او با کم کره سرداده میمونم همین فعال شده در این مدرونم بروات سومی بعد این پرکو بیل کته گرفته با بیخشم پرتم خیر انمین و همو یک قطار لیمونمو سرشانده 3 سال پیش 100 کیلو دویم سال 500 کیلو سوم سال 1 تن چهارم سال 1 تن حاصل کرد این سال هم خدا اگر خواهد با 1 تن های дар маҷмӯи имрӯзҳо дар шаҳри Исфара 10 адад гармхонаҳо фаъоланд ки масоҳати умумии онҳо 2.2 гектар буда фаъолияти онҳо барои таъмини аҳолӣ бо меваю сабзавоти арзони барвақтӣ нигаронида шудааст. ҳафтаи аввали фасли зимистон дар тоҷикистон бо камборишӣ вале бо сардӣ паси сар мешавад. барои бемоният сипарӣ кардани ин давраи пешгӯинашавандаи фасли сол масъулон дар доираи як қарори ҳукумати мамлакат барномаҳо таҳриррезӣ карда нақшаҳои хешро ҷиҳати зимистонгузаронӣ амалӣ сохтанд. дар умум аксари муассисаю ташкилот дар шаҳрноҳияҳо барои бемушкилӣ паси сар намудани фасли сармо омодагии ҷиддӣ диданд. хусусан роҳбарият ва кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи восе аз нақша зиёд маводи сухту зидди лағжиш захира намуданд. аз рафти омодагиҳои ин муассиса ба фасли сармо ҳамкоронамон гузориш медиҳанд. муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи восе бо дастгирии вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон бо техникаҳои соҳавӣ таъмин гардида дар соли 2021 таъмиру аз навсозии қатор роҳҳои дар мувозинаташ бударо анҷом додааст. кормандони ин муассиса чун солҳои пешин барои дар фасли сармо таъмин намудани ҳаракати мунтазами нақлиёт чораҳои амалӣ андешида аз нақшаи муайян гардида зиёд маводи зидди лағжиш хӯрока ва сӯзишворӣ захира карданд. طبق نقشه‌بندی وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان ما وظیفه‌دار کرده شده بودیم که برای گذراندن زمستان سالهای 2021-22 350 کوب آمیخته خم و نمک 7 کوب هیزم و 2400 لیتر سوزشواری دیزلی ذخیره نماییم. اینچنین تکنیک‌های راهداری را با موسم زمستان آماده گردانیم. همه ذخیره خم و نمک هم ما از سپارش داده شده برزیاد اجرا کردیم. همه تکنیکایی که برای زمستانگذارانی سپارش گرفتیم همه طرفا آماده میباشند. роҳбарияти муассиса дар якҷоягӣ бо ҳамаи кормандон замини назди муассисаро самаранок истифода мебаранд. ҳамасола аз замини назди муассиса сабзавоту полизӣ ва кабудӣ ҷамъоварӣ намуда истифода менамоянд. инчунин дар як мавсим аз ин замин то 3 маротиба ҳосил мегиранд. баъди ҷамъоварии картошка ва сабзию дигар сабзавот дар майдони 301 замин кишти тирамоҳии картошка гузаронида истоданд. дар назди муассисаи давлатии нигаҳдории автомобилгард 40 сотиқ замини корами обӣ мавҷуд аст ки ҳамасола аз ҳисоби зироатие ки мо дар ҳамин замин мекунем ба мардуми ҳамин муассиса хӯроки гармак тайёр карда медиҳем. мо имсол баъди ҷамъоварӣ кардани ҳосили якум дар ҳамин замин кишти картошка гузаронда будем. аз ҳамин замин 300 кило картошка ҷамъоварӣ намудем ва боз дар ҳамин замин барои соли оянда картошка корида истодаем.
айни замон ҳамаи кормандони муассиса бо либоси гарми зимистона, маводи хӯрока ва шароити хуби корӣ таъмин мебошанд. Техникаҳои муассиса низ аз таъмир бароварда шуда барои кор дар фасли сармо омодаанд. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Восе барои барномаи Навид. масъалаи ҳолатҳои эҳтимолии сарзадани ҳодисаҳои сӯхтор махсусан дар фасли зимистон боиси нигаронии кормандони масъули мақомоти давлатӣ ба ҳисоб меравад. Дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ин шабурӯзҳо гаштҳои санҷишӣ ва тадбирҳои оммафаҳмонии кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ бо аҳолӣ ҷараён дорад. тафсилот дар ин хусус. خدمات آتشنشانی غفورov خدمات جماعت صبح امروز به حضور نامبرداری قسم مستقلی 36 حربی کننده شده خدمات دولتی آتش‌نشانی ناحیه باباجان غفورov از کوچه به نام ستاری و جماعت دهات خستیورز زنگ تلفنی عایدی در منزل استقامتی یکی از ساکنان همین کوچه سر زدن سوختار خبر داده شد. برای هر چه زودتر به مکان تعیین شده حاضر شدن دسته زودعمل آتش‌نشانی تعیینات قبول و گروه کاری آتش‌نشانان به جای حادثه روان شد. البته چنین مشق‌های تاکتیکی و آماده‌باشی از جانب آتش‌نشانان قسم 36 حربی کننده شده خدمات دولتی آتش‌نشانی ناحیه باباجان غفورov منتظم گذرانیده شده. برای تحت نظارت قرار دادن انشاءات خواجگی خلق و تشکیلات و مؤسسه‌ها همروزه کاربری کرده می‌شود. طوری که اطلاع گرفتیم بهر اجرایش قرار مشاوره وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان سرریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان و ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی ولایت سوغد از طرف خدمات دولتی آتش‌نشانی ناحیه باباجان غفورov عاید به آماده‌باشی و تیاری به دوره تیرماه زمستان سال‌های 2021-2022 یک قطار کارها به انجام رسانیده شده است. در این دوره از جانب ناظران بخطری از سوختار در 698 عدد انشاءات خواجگی خلق از آن جمله 288 عدد سوبیکت های خواجگی داره و 418 عدد انشاءات دولتی سنجش های بی‌خطری از سوختار گذرانیده شده است. نسبت سال گذشته حادثه سوختار نشان می‌دهد که حادثه سوختار 20% کم گشته است، اما ضرر تلفات از سوختار رسیده افزوده است. اصلا حادثه سوختار در منزل استقامتی شهرانان سر زده از حساب ما 87% را در بر می‌گیرد. سبب‌های اساسی سوختار این نادر و فصل نمودن دودبار پیشوای ملی، رسیج کوتاه نافت‌های برقی، ویران نمودن خواجه بیختری از سوختار هنگام استفاده از تجهیزات برقی و پیشوای ملی می‌باشد. بنابراین از شهروندان خواهش کرده می‌شود که خط ناخال‌های برقی در منزل استقامتی خود از نو بست و از نو گذرانده واسطه حمایت آن در حالت کارشان نگاه داشته شود. همچنین با اهل عالی خود نظارت دائمی قرار داده شود. ضمن گذراندن سنجش در کارخانه مؤسسه ها 54 عدد واقعه ها برگزار و در آن 3527 نفر کارمندان اشتراک کردند. در رفت گذراندن سنجش ها از طرف ناظران بی‌خطری از سوختار 128 عدد پروتکل های حقوق ویرانکنی ماموری ترتیب داده شده است که جریمه آن در عموم 64500 سومانی را در بر میگیرد. همچنین در رفت سنجش ها 112 نقطه ناساز انتقال قوه برق که سبب سر زدن سوختار شده میتواند دریافت کرده شده. فعالیت 34 عدد کارخانه و حجره های علاهیده موقتا بازداشته شده است. نوابسته از گذراندن کارهای پروفیلاکتیکی آتش‌نشانی در حدود ناحیه باباجان غفورov دوام سال جاری 63 حادثه ناخوش سوختار به قید گرفته شده است که ضرر تلفات آن 1,531,000 سومانی را تشکیل می‌دهد. در شهر دوشنبه دوری نهایی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب از جریان دارد. تدبیر مذکور از جمله چهاراندیشی‌های موثر رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت تربیت اخلاقی اهل جمعیت و با کتاب و کتابخوانی رو آوردن طبقه‌های گوناگون با آثار بی‌زوال دایره‌های ادبی و بیدار نمودن رسالت ازلی ملت تاجیک محسوب می‌یابد. خبرنگاران ما در همین موضوع شرح دارند که به این مضمون است. روز پنجم است که در کتابخانه ملی تاجیکستان دوره نهایی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب از جریان دارد و اشتراکچیان نیز در یکی از 5 نامیناسیا میان هم رقابت دارند. گنجینه تلوک و یک تن از اشتراکچیان فعال است که در نامیناسیا ادبیات جهان برآمد نمود. گنجینه دانشجوی بخش اولی دانشگاه ملی است و ولایت ختلان را در آزمون نمایندگی میکند. با گفته خود او اشتراک در این نامیناسیا خیلی برای شوق‌آور بود، زیرا شخص در برابر آثار ادیبان کلاسیک فارس و تاجیک میتواند از آثار شاعر و نویسندگان جهانی برخوردار گردد.
ҳар шахсе ки дар ин озмун иштирок менамояд ҳарчанд ки ғолибиятро ба даст наорад ҳам китоб хондан низ ин худ як ғолибияти бузург ба ҳисоб меравад, мегӯяд Ганҷина. Имсол хушҳол аз он ҳастам ки иштирокчии даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст. аз рӯи номинатсияи хондан ва зиёд кардани осори адибони ҷаҳон мебошам. ман зиёда аз 450 китоб мутолиа намудам ва 200таи он ба адабиёти ҷаҳон рост меояд. адабиёти ҷаҳон як адабиёти фарохест ки инсон вақте ки ба ин адабиёт по мениҳад аз он борун баромаданаш хело мушкил мебошад. зеро ки мо ҳарчанд ки адабиётҳои худро мутолиа намоем, шоиру нависандагони мо ба монанди ҳофиз, саъдӣ, рудакӣ, синоию фирдавсӣ шӯҳрати ҷаҳонӣ дошта бошад ҳам дар баробари ино аз дигар шоирӣ нависандагони ҷаҳон ба монанди Вилиам Шекспир, Дефо Даниэл, Марк Твин, Гиде Мопасанд, аз шоиру нависандагони адабиёти рус Александр Сергеевич Пушкин, Анна Ахматова ва дигарон шиносоӣ пайдо менамоем. ҳар як шахсе ки дар ин озмун иштирок менамояд, ҳарчанд ки ғолибиятро ба даст наорад, китоб хондан худ як ғолибият ба ҳисоб меравад. на ҳар шахс китоби бадеиро мутолиа менамояд, ҳарчанд ки мутолиа намояд ҳам барои фаҳмидани он, барои дарк кардани он бояд як равишеро истифода бурд. ҳамин гуна дигар иштирокчиён низ дар ҳар номинатсия донишу малакаи худро назди ҳакамон месанҷанд. дар ин марҳила рақобат байни иштирокчиён боз ҳам ҷиддитар сурат мегирад, зеро ҳакамони озмун дар ин давра хеле серталаб буда ба оддитарин камбудиҳо низ таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. озмун аз рӯи 5 номина адабиёти кӯдакон наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти ҷаҳон, эҷоди назму наср доир шуда барои баргузории он 4 толори бузургу барҳаво омода карда шудаанд. امروز در دور جمهوریوی آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است که طول 3 سال می شود با دستگیری پیوسته پیشوای معظم ملت با یک شکوه و شهامت خاصه برگزار گردیدند. باعث پیشرفت علم و فرهنگ و دانش خاص و عام گشته است. از روی نامینه دوم خواندن قصه و روایت‌های خلقی، اثرهای نثری و از یاد کردن آثار ادیبان کلاسیکی اشتراک ورزیدم و به سوال‌های داوران جواب پره دادم و امیدوارم که سزاوار جای نمایان می‌گردم. ҷараёни баргузории озмун дар толорҳои алоҳида тавассути монитор пурра ва мустақим намоиш дода мешавад. ҳар номина бо адабиёти зарурӣ таъмин мебошад ва иштирокчиёни озмунро роҳбаладони махсус роҳнамоӣ мекунанд. бино ба иттилои масъулин, имсол омӯзгороне ки шогирдони онҳо дар даври 4-уми озмун, яъне даври ниҳоӣ сазовори ҷойҳои якум мегарданд, бо нишони ифтихории аълочии маориф ва илми Тоҷикистон ва аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида мешаванд. падару модароне ки фарзандони онҳо дар даври 4-ум ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро ба даст меоранд, соҳиби нишони маърифатпарвар ва ифтихорномаи китобхонаи миллӣ мегарданд. мисли рӯзҳои қаблӣ, нимаи дуюми имрӯз низ дар китобхонаи миллии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст идома ёфт. дар қисмати дуюми рӯз ҳам ҳакамони озмун довталабонро мавриди санҷиш қарор доданд, мегӯянд ҳамкорони мо. Сумайя Холова ва Нилфар Аҳмадова иштирокчии даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, аз ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ мебошанд. ҳардуи онҳо дар синфи 5-ум таҳсил мекунанд. иштирок дар ин озмуни сатҳи баланд барояшон таҷрибаи нахустин аст. новобаста аз ин ҳарду бо ҷуръатанд. Сумайя ва Нилуфар бо роҳнамоии омӯзгорону наздикон ба шаҳри Душанбе омадаанд ва кӯшиш доранд ки дар даври ҷанббастии озмунӣ соҳиби ҷойҳои намоён гарданд. онҳо мегӯянд ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, шавқу ҳавасашонро ба китобхонӣ зиёд гардонидааст. ман зиёда аз 150 та китобча, 160 китобчаи ҳикоя, 160 та афсона ва зиёда аз 3000 мисраи шеърӣ аз бар набурдаам ки ғайр аз инҳо чистон, тезгӯяк, зарбу масал ва латифаҳои зиёдеро ҳам медонам. ман аз пешвои миллатамон хеле миннатгор ҳастем ки барои мо бачагон чунин як озмунҳое фароҳам кардааст ва ман аз ҳамаи бачаҳо хоҳиш менамоям ки ба мисли мо бисёр китоб хонанд. من احمدова نیلوفر خواننده صنف 5 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 16 ناحیه میر سید علی حمدانی ولایت ختلان از روی نامیناسیون خواندن و ازیاد کردن آثار کودکان و نوآوران اشتراک میکنم و زیاده از 150 تا کتاب، 150 تا شعر و همچنان چیستان لطیفه تزگوی یک معماها را خوانده از خود کردم.
бояд гуфт ки мутобиқи нақшаи тасдиқ гардида то имрӯз бояд иштироки хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ибтидоии касбӣ дар даври ниҳоии озмун хотима меёфт. Вале аз сабабе ки дар миёни ин қишри ҷомеа довталабон хеле зиёданд, ҳакамони озмун аз номинатсияи адабиёти бачагона боз як рӯзи дигарро ба онҳо бахшиданд. Гуландом Сатторова низ яке аз онҳост. беҳуда нагуфтанд ки аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. хонадоне ки дар он китоб аст, он хонадон пур аз рӯшноист ва ҳеҷ гоҳ вақте ки шахси донишманд ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ дар намемонад ва бояд ҳамеша мо саъю кӯшиш кунем ки дар чорабиниҳо фаъолона иштирок кунем ва ояндаи кишвару ватанамонро обод гардонем. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки бо гузашти сол теъдоди довталабони ин озмун меафзояд ва шумораи бештари онҳоро маҳз хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна ва ибтидоии касбӣ ташкил медиҳанд. гуфтанист ки озмуни мазкур дар ба камол расонидани насли бо илму дониш ва китобхону адабиёт дӯст нақши муҳим хоҳад гузошт. давоми солҳои соҳибистиқлолии кишвар дар заминаи сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар аксарияти шаҳру ноҳияҳои мамлакат бинову иншооти фарҳангӣ қомат афрохтанд. фаъолияти ин гуна муассисаҳо бобати тарбияи ахлоқию маънавии аҳли ҷамъият нақши бориз дорад. дар иртибот ба фаъолияти муассисаҳои фарҳангӣ яке аз минтақаҳои кӯҳистони кишвар ноҳияи Сангвор хабарнигорони мо шарҳи бештар доранд. дар ноҳияи Сангвор муассисаҳои фарҳангӣ ноҳия ба аҳолӣ хизматрасонии маданию фарҳангиро тибқи нақша ба роҳ монда баҳри баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии омма, дарёфт ва ҷалби истеъдодҳои ҷавон, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, корҳои амалиро ба роҳ монданд. дар ноҳия 8 муассисаҳои фарҳангӣ аз ҷумла 7 китобхона, 1 коғи фарҳанг, 2 клуби деҳотӣ фаъолият мекунанд. ҳунармандони ноҳия дар фестивалу озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намуда бо намоиши ҳунарҳои мардуми кӯҳистон соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд. миннатдории хешро ба асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки ба мо мардуми ноҳияи Сангвор, ноҳияи дурдаст як тӯҳфаи беҳтарин, як кохи барҳаво сохта ба истифода доданд ки имрӯзҳо ҳамаи чорабиниҳое ки чи сиёсӣ бошад, чи фарҳангӣ бошад, ҳамаш дар дохили ин бино мегзаранд. имсол дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман зиёда аз 21 нафар дар даври ноҳиявӣ иштирок намуданд. 18 нафар рохат ба даври минтақавӣ гирифтанд. аз даври минтақавӣ бошад 4 нафар рохат ба даври ҷумҳуриявӣ гирифтанд ки 2 нафарашон дар номинатсияи анъанавӣ сарояндаи анъанавӣ, 1 нафар дар номинатсияи сарояндаи эстрадӣ ва 1 нафари дигар дар номинатсияи навозандагӣ рохат гирифтанд ва дар ҷумҳурӣ иштирок намуда соҳиби диплом гардиданд. дар толори коғи фарҳанг гӯшаи ёдгориҳои тарихӣ фаъолият менамояд ки дар он зиёда 100 номгӯи ёдгориҳои тарихӣ ҷамъоварӣ карда шудааст. имрӯз дар ҳудуди ноҳия 36 ёдгории тарихӣ ба феҳристи ҷумҳуриявӣ ба қайд гирифта шудааст ки аз ин ёдгориҳое ки ба қайд гирифта шуданд 4таш ҳамчун ёдгории меъморӣ ва 32 тои дигараш бошад ҳамчун ёдгории бостоншиносӣ ҳисоб меёбанд. дар оянда мо нақша дорем ки бо якҷоягӣ бо аҳолӣ ва худи бахши фарҳанг дар деҳҳо кору фаъолият намуда аз ҳисоби кофтуковиҳои ёдгории тарихӣ ҷамъ намудани мероси гузаштагонро аз мардум аз худи маҳалҳо гирд оварда дар худи бахши фарҳанг ёдгориҳоро зиёдтар ҷамъ намоед. яке аз самтҳои асосии бахши фарҳанг рушд ва тавсияи соҳаи китобдорӣ ва бадин васила маърифатнок намудани аҳолӣ мебошад. дар ин самт корҳои тарғиботӣ ва ташвиқотӣ тибқи нақша чорабиниҳо роҳандозӣ шуданд. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар китобхона аз ҷиҳати моддию техникӣ толорҳои хониши адабӣ, адабиётҳои наву баландсифати замонавӣ таъмин гардид. дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ бошад кормандони аъзоёни китобхонаҳои фарҳанг иштирок намуда 3 нафар рохат ба даври ҷумҳуриявӣ гирифтанд. аз ҳисоби мақомоти иҷроия ва аз ҳисоби вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон асбобҳои мусиқии миллӣ пурра таъмин гардид ки аз ҳисоби асбобҳои мусиқӣ бошад дар ҳолати кори кормандони фарҳанг мушкилӣ дида намешавад. рушди соҳаи фарҳанг ва маърифатнокии аҳолӣ хусусан ҷавонон
امروزها از هر وقت دیده اهمیت خاصه دارد که بدین ساحه از طرف حکومت جمهوری تدبیرهای ضروری اندیشیده می شود. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҳукумати кишвар нисбат ба рушди соҳаи фарҳанг таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда ҳамасола барои равнақ ёфтани ин бахш дар шаҳр ноҳияҳо биноҳои хуштарх бунёд карда мешаванд. мактаби санъати бачагонаи ноҳияи кушониён ҳам аз зумраи муассисаҳои тозабунёд ба шумор меравад ки дар оғӯши худ садҳо ҳунарманду санъаткори шинохтаро парварида шогирдони ин даргоҳ дар сатҳи ҷумҳуриву минтақа ном бароварданд. гузориши навбатии барнома идомабахши ҳамин мавзӯст. устод ортиқ солеҳзода тӯли 46 сол мешавад ки дар мактаби санъати бачагонаи ноҳияи кушониён ба ҳайси омӯзгор фаъолият намуда шогирдони зиёдеро дар ин мактаб ба авҷи касбият расонидааст. ӯ имрӯзҳо ҳам ҳунаромӯзони ҷавону шавқманди ин даргоҳро вобаста ба майлу рағбаташон нозукиҳои навохтани асбобҳои мусиқӣ ва ҳам замзамаи дурусти суруду таронахониро меомӯзонад. таваҷҷӯҳи шогирдони мо беҳад хусусан дар асбобҳои миллӣ беҳтару беҳтар шуда истодааст ва ман гуфтам метавонам ки имрӯз дар асбобҳои миллӣ рубоб, дутор, най, ғижак, умуман тамоми асбобҳои миллӣ ки миллати халқи тоҷик дӯсташ медорад, думбранавозӣ, тамоми ҳамин асбобҳоро шогирдони мо ба хубӣ қабул карда истодам. маҳз заҳматҳои шабонарӯзии ин устод аст ки дастпарварони ин даргоҳ ҳамасола дар озмундҳои ноҳиявиву вилоятӣ ва ҷумҳуриявиву байналмилалӣ ширкати фаъолона намуда сазовори ҷойҳои намоёну ифтихорӣ мегарданд. ансамбли овозхонои классикӣ кушодем ки то имрӯз дар тамоми чорабиниҳои аз ноҳия сар карда то вилояту ҷумҳурӣ иштирок карда истодам ва ҳатто соҳиби ҷоям шуда омада истодам. озмуни тоҷикистон ватани азизи ман ҳам навозандагӣ навохтан бачаҳо ҳам овозхонӣ. яке аз овозхонои шогирди ман шорухҷон мебошад ки вай 10 сол дар дасти ман ҳаминҷа хонд, ҳам рубобнавози беҳтарин шуд, ҳам овозхони мақомхон. ба хотири боз ҳам рушд бахшидани ҳунару санъати миллӣ ва ба воя расонидани ҳунармандони асили оянда масъулини муассиса назди худ мақсад гузоштанд ки озмуну маҳфилҳои ҳунариро ташкил намуда бо ин васила наврасони соҳибистеъдодро пайдову сафи мутахассисони касбиро пурра гардонанд. аҳли омӯзгорони ин мактаби мусиқӣ шукрона аз замони тинҷиву осудагии кишвар намуда таваҷҷӯҳи ҳамишагии роҳбарияти олии мамлакатро дар соҳаи санъату ҳунар беназиру шоиста арзёбӣ мекунанд. боиси ифтихор аст ки шогирдони мо имрӯз дар тамоми донишкадаҳои миллии санъати тоҷикистон таҳсили худро давом дода истоданд. ё ин ки дар коллеҷи санъати ба номи аҳмад бубоқов яке аз шогирдони беҳтарин мо муқимова райҳона дар бахши қонун таҳсилу фаъолият менамояд ки онҳо дар тамоми чорабиниҳои ҷумҳурияву озмунҳои тоҷикистони аз замон иштирок фаъолона доранд. устодони ин даргоҳ мегӯянд даҳо нафар аз тарбиятгирандагони ин дабистон донишгоҳу донишкадаҳои дохилу хориҷи мамлакатро хатм намуда имрӯз аксари онҳо яке аз чеҳраҳои тобноки санъату ҳунари кишвар гардиданд. вале аз чунин муваффақият омӯзгорони ин муассиса қаноатманд нагашта талош бар он доранд ки дарсҳои назариявиву амалиашонро дар сатҳи баланди касбӣ роҳандозӣ намоянд. дар заминаи андешидани тадбирҳои муассири роҳбарияти олии сиёсии тоҷикистон барои таъмири қалъаи ямчун дар ноҳияи ишкошими вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон тавассути ҷалби шарикони рушд $5 миллион америкоӣ ҷудо гардидааст. аз навсозии ин ёдгории қадимаи мансуб ба миллати тоҷик бобати ҷалби сайёҳон имконияти навро роҳандозӣ хоҳад кард. тафсилоти бештар дар матлаби навбатии барнома.
дар натиҷаи ҳамкории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бонки умумии ҷаҳонӣ дар доираи татбиқи лоиҳаи дастрасӣ ба маблағгузории сабз ва маблағҳои рушди деҳот дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва вилояти Хатлон пиёда намудани 150 барномаи аҳамияти иқтисодии иҷтимоӣ ба нақша гирифта шудааст. Яке аз онҳо таҷдид ва барқарорсозии қалъаи Ямчуни Водии Вахон бо ҷалби зиёда аз $5 миллион амрикоӣ амалӣ мегардад. қалъаи Ямчун воқеъ дар ҷамоати деҳоти Петупи Водии Вахони ноҳияи Ишкошим яке аз ёдгориҳои беназири халқи тоҷик буда, аз гузаштаи пурасрори он дарак медиҳад. қалъа дар мавзеи Вичкути Водии Вахон ҷойгузин буда, аз ду тарафи он руди Вичкут равона мебошад ки дар гузашта сероб будааст. ҷойгузинии ҷуғрофии қалъа имконият медиҳад ки Водии Вахон дар ду самт то 10 километр зери назорат гирифта шавад. аз рӯи маъхазҳои таърихӣ бармеояд ки бунёди қалъа ба асрҳои 2 ва 3 пеш аз милод рост меояд. рисолати асосии ин истеҳкомҳои ҳарбӣ муҳофизати сарҳади шарқии давлат ба ҳисоб рафта, яквақта роҳи бузурги Абрешимро ки як қисмати он аз Водии Вахон мегузашт, зери назорат нигаҳ медоштанд. бо мурури замон қалъаҳо хароб гардиданд. қалъаи Ямчун ки яке аз истеҳкомҳои муқтадири асрҳои 2 ва 3 то милод мебошад, низ қисман хароб гардид. чунин омилҳоро ба назар гирифта, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барқарорсозии онро яке аз омилҳои асосии рушди сайёҳӣ ва фарҳанг арзёбӣ намуданд. аз тарафи барномаи Бонки умумии ҷаҳонӣ қалъаи мазкур маблағгузорӣ карда шуд ва ба феҳристи барномаи умумии ҷаҳонии ЮНЕСКО ин қалъаи нодири таърихии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшони ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардид ва аз тарафи лоиҳаи рушди иқтисодиёти барномаи Бонки умумии ҷаҳонӣ ба маблағи $51 миллион амин солҳои охир ҷудо гардид. бо таҷдид ва барқарорсозии қалъаи Ямчун бешак теъдоди сайёҳоне ки шавқи тамошои ин ёдгории беназири таърихӣ доранд меафзояд. дар ҷазираи Ява Индонезия хуруҷи вулқон идома дорад. тибқи иттилои охир, офати табиӣ ба марги 14 нафар сабаб шудааст.